салому алайкум мухлисони ММА. Ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошем видеои имрӯзаамонро оғоз мекунем. бисёри шумо интизори он ҳастед ки Самандар Муродов кай ба тагон бармегардад ва дар кадом лига баромад хоҳад кард. спонсори видеои имрӯзаи мо корти Тинькофф банк мебошад ки барои мизоҷон беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардааст. ҳангоми фармоиши корти Тинькофф кормандони банк ба наздатон кортро ройгон оварда медиҳанд ва шумо метавонед ба Тоҷикистон бе комиссия маблағ равон кунед ва инчунин ҳангоми харид бо корти Тинькофф Black аз мағозаҳо аз 1 то 7% маблағи шумо ба кортатон бармегардад. силка дар зери комментария ҳаст. дар омода фармоиш диҳед. дӯстон, мутаассифона дар бораи дар кадом лига бо кӣ ва кай ҷангидани Самандар Муродов маълум нест. аммо дар видеое ки дирӯз худи Самандар дар инстаграмаш гузошта буд, дида мешавад ки ӯ дар Москав қарор дорад ва бисёр хуб бо мураббиён ҷиддӣ омодагӣ дида истодааст. ҳама мухлисони муҳорибаи ин варзишгари тоҷик шаҳрномаи ӯро бо UFC интизор ҳастанд ки то ҳол дар бораи ин низ хабари аниқу дақиқ нест. танҳо ҳафтаи гузашта варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов бо Самандар расм гирифта ба наздикӣ дар UFC навишта буд. шояд ки ин шаҳрнома дар коркар қарор дошта бошад, аммо мо хабари расмиро интизор хоҳем шуд ва ба Самандар бошад омодагии хубро дар муҳорибаҳои навбатиаш таманно мекунем. чемпиони собиқ UFC дар вазни миёна Исроил Адесанд овозаҳоеро шаҳр дод ки гӯё муҳорибаи ӯ бо Ҳамзат Чимаев дар мусобиқаи UFC 300 хоҳад шуд ки 13 апрел дар Лас-Вегас баргузор мешавад. онҳо ин сафсатаро аз куҷо мегиранд? шумо ба ҳама чиз бовар мекунед. мурғҳои зудбовар, навиштааст варзишгари нигериягӣ бо гузоштани скриншоти хабар. чанд рӯз пеш қаҳрамони собиқ UFC хабар дод ки ӯ фикри худро дар бораи таваққуф кардани Кореяи худ тағйир додааст ва ба зудӣ хабари муҳорибаи навбатии ӯро интизор шудан мумкин аст. пас аз ин Чимаев дар шабакаи иҷтимоӣ ду акси бисёр маъноро нашр кард ва изҳор кард ки бо Адесанд мехоҳад муҳориба барад. Исроил Адесанд охирин ҷанги худро моҳи сентябри соли ҷорӣ дар UFC 293 дар Сидней баргузор кард ки бо қарори якдилонаи доварон аз ҷониби Шон Стрикленд шикаст хӯрд ва камарбанди қаҳрамонии худро аз даст дод. Ҳамзат Чимаев бебох бошад дар моҳи октябр дар лигаи қавитарини ҷаҳон пирӯзии ҳафтумро дар доираи вазни миёна бо аксарияти овозҳои доварон бо шикасти Камар Усмон дар UFC 294 дар Абу-Даби ба даст овард. шумо чӣ дӯстон, ин муҳорибаро дидан мехоҳед? пас ҳатман дар комментария нависед. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.